ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Агар ба шумо ё ба шиносои шумо гузаштани граница дар кор бошад, пас мо ба шумо дӯстони худро тавсия медиҳем, ки аллакай тӯли чанд сол мешавад, ки дар хизмати мардуманд ва дар ин соҳа таҷрибаи калон доранд. Шуморо шофёрҳои таҷрибадор бо мошинҳои комфортни ба роҳат ба граница бурда меоранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯекран буда занг занед ва бо ҳамроҳи ин дӯстони мо граница гузаред. Ин бародарони мо ҳамарӯза дар хизмати ҳамватанонанд. Варзигари маъруфи тоҷик Лоиқ Раҷабов гуфт, ки барои чӣ муҳориба зидди Юсуф Раисовро қабул кард. мо бо Юсуф соли 2019 дар Тайланд шинос шудем. Ман ӯро ҳамчун одам ва ҳамчун варзишгар эҳтиром мекунам. Рафторҳои ӯ ба ман писанданд. Ӯ инсони ботарбия аст ва ҳамчун варзишгар ӯ яке аз беҳтаринҳост. Ӯ чемпион буд. Барои ҳамин вақте ки ба ман чанд рақиб пешниҳод карданд, гуфта мешавад, ки ман худам Юсуфро интихоб кардам, чунки бо ӯ танҳо бо қоидаҳои греплинг буд, без зарбазанӣ. Ва боз барои худи ман бо ӯ гӯштин гирифтан, қуввоозмоӣ кардан шавқовар буд. мо бо ӯ суҳбат мекунем, лекин гуфта намешавад, ки мо дӯст ва рафиқем. Ман ӯро ҳамчун бародари мусалмон, ҳамчун шахсияти ботарбия эҳтиром мекунам ва аз сабабе ки ин танҳо гӯштин аст, ман дар ин кор ягон чизи бадро намебинам, чунки агар мо ҳатто дар ягон збор мебудем, барои ман бо ӯ гӯштин гирифтан шавқовар мебуд. ҳатто дар ёд дорам, ки чанд сол пеш ӯ худаш гуфта буд, ки агар чунин қуввоозмоӣ пешниҳод шавад, биё гӯштин мегирем ва ман ҳамон вақт гуфта будам, ки гап нест, бе ягон мушкилӣ. ва акнун чунин имконият пайдо шуд, чаро ки розӣ нашавем, гуфтааст Раҷабов. Хотиррасон мекунем, ки қуввоозмоӣ байни Лоиқ Раҷабов ва Юсуф Раисов аллакай рӯзи 5 июл дар турнири ACB Jiu-Jitsu 21 дар шаҳри Москва баргузор мегардад ва дар вазни 80 килограмм мегузарад. Қуввоозмоии онҳо бо қоидаҳои греплинг без зарбазанӣ мегузарад. Варзигари тоҷик ҷангори вазни 61 килограмми PFL Сарвар Ҳомидов рӯзҳои сироҳатӣ гузашта рақиби амрикоии худ Ҷастин Ветселро дар дуюм раунд бо тариқи усул шикаст дода рекорди худро 17-1 кард. Ва баъди муҳориба Сарвар Ҳомидов гуфт, ки барои ин муҳориба ҷангори топи UFC Мавсар Евлоев ба ӯ кӯмак кард ва акнун ӯ ба Мавсар барои муҳориба зидди Волконовский кӯмак мекунад. Евлоев варзишгар шахсияти хеле хуб аст, шахсе, ки дар давоми 2 моҳ ба ман кӯмак кард, ба ман маслиҳат медод, ки чӣ кор кардан дар кор ва чӣ гуна кардан дар кор. Аз ҳамин сабаб ташаккури зиёд ба ӯ барои кӯмакҳояш. ҳозир мо якҷоя тамрин карда истодаем ва гуфта мешавад, ки ба якдигар кӯмак карда истодаем. ҳозир ман як ҳафта истироҳат мекунам ва баъд ба тамринҳо бармегардам ва 3 моҳ барои муҳорибаи навбатӣ ӯ якҷоя тамрин мекунем, гуфтааст Ҳомидов. ва дӯстон, бояд қайд кард, ки Сарвар Ҳомидов яке аз беҳтарин ҷангварони вазни 61 килограмм дар ҷаҳон аст, ки мо бесаброна муҳорибаи навбатии ӯро интизор хоҳем шуд ва умедвор мешавем, ки дар ояндаи наздик ҳар чӣ зудтар ба ӯ муҳорибаи унвонӣ медиҳанд. Чемпиони пешинаи UFC Макс Холлоуей ба ҳамаи ҷангварон муроҷиат карда чунин суханҳо гуфт: муроҷиати ман ба ҳамаи ҷангварон, бачаҳо, ана қоидаҳои расмӣ. Фарқ надорад, ки шумо чанд раунд меҷангед, 3 ё 5. Шумо ҳамон вақт бояд ба маркази октагон ишора кунед, ки ғолиб шуда истода бошед. Танҳо ҳамон шахсе ин корро пешниҳод мекунад, ки ғолиб шуда истодааст. Ва боз, агар ту худат ба марказ ишора кардӣ, пас ту набояд, ки ба қафо равӣ, ту набояд, ки текдаун гузаронӣ ва ту набояд, ки дар клинч кор кунӣ. маънои 10 сонияи охир дар ана ҳамин аст. Агар ту дар муҳориба ғолиб шуда истода бошӣ, пас дар охир ба рақиб охирон шанс дода метавонӣ. Ана ишора ба марказ чӣ маъно дорад? Лекин баъди ишора кардан ягон гуна текдаун ё клинч, танҳо занозанӣ, гуфтааст Холлоуей. хотиррасон мекунем, ки ишора ба маркази октагонро худи Макс Холлоуей эҷод кардааст ва ин ишораи ӯ дар муҳориба зидди Ҷастин Геҷи хеле машҳур шуд, вақте ки ӯ дар охирон сонияи охири муҳориба Геҷиро ба нокаут равон карда буд. худи ҳозир Макс Холлоуей барои реванш зидди Конор Макгрегор омода шуда истодааст, ки муҳорибаи онҳо аллакай шаби 11 ба 12 июл дар турнири UFC 329 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.